салом дӯстон, агар шумо аз рехтани мӯи сар азият мекашед ё ин ки ришатонро ғафз кардан мехоҳед, дар бадани шумо сафедшавии пӯст ба назар мерасад, ё ин ки худро фарбе ё хароб кардан мехоҳед ва аз бӯи бадан халос шудан мехоҳед, пас ба шумо гиёҳҳои табиӣ аз соҳсавдо кӯмак мекунад. Доставка ба Москва ва шаҳрҳои дигари Русия. Рақамҳо дар зери навор ва рӯи экран. Аз номи канали мо гап занед, ба шумо ҳатман тахфиф карда мешавад. Салом алейкум, брат. Ва алейкум салом. Кора хуб, зиндагиёна? Шукриya Аллоҳ. Ҳамаqa вақт мебинем дигара суҳбат мекунем. Ман мисавола якум бор дар камера метием. Правильно ники ты чӣ меша? Холовский ё Халовский ё Холовский? Халовский меша, да? Халовский. Барои мардуми рус даводоб мешавад Халовский. Бисёри одамоне ки Холовский мегӯянд, Не кам хелам қабул ай. рости гап хидмат бисёр вақт Холовский гуфта ягон чиз чашам мекунам ба ягон гапда. Леки аҳамият додум Райдер ё Халовский мегӯянд. Метавонӣ камак какта ба аудитория наздиктар шинос кунӣ? Номи аслӣ чия? Номи аслим Хайрандеш, самый мощный рэпер. Чӣ ба баъди ден дар дарони рэп бисёртар пайдо шудан рафтомад имина қати хези авлод сар шуд, имина қати хези авлод бисёр дар видео дар ҳаётам Рафт омад ба сабабе ки бародаро ҳамун пеш бародар будан дар связ будан, баъдам ман дар рэп тоҷик намебинам дига ҳами мақсад ҳами круг мактабу ҳамхели рэперҳоро ки қачон ҳамкорӣ кардан ман дар удоб мебошад единствени ҳами мактаби хезеайда. бигӯем дар ту наздик қати мақсад инай ралли кушон ё қати мақсад ман наметавонам совместка кардам як чиз кара наметавонем бикушим мақсад ҳами таки наметавонам. ай чиз олиам ёд нагирифтам рэп кунам. фаҳмо дар ҳамаи группаи хези авлод худат ҳасти ё зиё ки не? Баха нагирем ада хезе. Дига лом ришадек на? Решалам бахаш дига. Недавно як видео бромад дар канали Хезе Лондин. Оиди Шахер уже ҳама в курсе. Там чун нафаре ки қад хези авлод ҳамкорӣ дорӣ, як ҷоян мақсад дӯстӣ дорӣ. В курсе ҳасти ки ҳами тема да ҳама розӣ будан ҳами коре кишед ё ки? Ҳама розӣ ай ба маслиҳат шудаги ай кор. Яъне ай пеши худаш кора Не. Маслиҳат шудаги дар маслиҳат будагиам мақсад ҳама. Дар як видео шударо ки Шахер мега ҳеч ҳақ надорам маро ай Хезе 2020 сир кунам. Хезе 2020 бигӯем проекти Шахер ҳисоб будам. Ай чӣ ҳисоб буд ки ҳеч ҳақ надорам маро сир кунам? Намедонам хайр гапи гуфтагӣ чай мумкин мақсад субъективни мнение ё айдаҳо фикр мақсад мумкин худаш розӣ боша. Фаҳмо ва саволе ки шояд бисёри одамо хоҳанд ард додан нафаре ки тра гӯш мекунанд аудиторията сабаби ба забони русӣ реп хондану дар чия? Мисол қати бачаҳои хези авлоди чӣ хеле медонем фанатҳошон ҳама тоҷикам қариб, лек ту ба забони русӣ мехонӣ. Барои ки репа уст барем бас дагиздан каталог бозӣ кардан. Хали ба фикри ту намешавад ки забони тоҷиқате хониву русҳоё ки қазоқҳоё қирғизо гӯш кунанд? Не, бояд дошта боша русӣ буфаҳманд мақсад табудона. нафароне ки варзишро хуб мефаҳмед ва ба худ боварӣ доред ба ссилкаи зери видео буда даромада регистратсия кунед ва аз сарпарасти мо то $100 бонус гиред. фаҳмо қати Шахер муносибатҳои худа чӣ хеле авзем? Нестем ягон муносибат надорам. Ҳали алоқадар нестем, суҳбат намекунем. Байни Трам ягон чиз дагия қати Шахер ё ки просто общее мнение бачаҳо қати розӣ шудаги? Ман да ҳеч кадагӣ нестай бигем не ки қай ҳами бародарои ман да кадагиай ҳами ҳисоб мекунем ки ман да кадагӣ боша. Мақсад акай азиз акай мақсад ҳами бахам бародар ман. Ҳама гакавло дарем мегем дар. Фаҳмо дар барномаи Визи реп қати Шахер ту рафтагӣ будӣ ва дар ҳамонҷа ай пишти Шахер бигем қати маҳалё камакак гапот мегиред ҳамонҷа. Дар видеоам ҳаст хай разбор кардагем қариб ягон мезидем. Ҳамин кор агар ҳафтор шавад мақсад ҳамонҷа бо мера ай пишти Шахер ҳам хали виступат мекунӣ ё ки не? Фақат честна.
Так ма бигирем айпишти любой бародарам дар любой ҷо выступат мекунем, не ки ма дар оҷа айпишти шахе бигем выступат кард нест. Ма гап заданӣ будам, ҳамун видеоро тамошо кунӣ. Агар айсар амҷода марио мара перебивад мекунад, дубовар ма гап заданӣ наемона. Ма гуфтам хорошо, онам қапид муша заизе гуфт ма дигар сухан намекунам, ки боз сухан кард. Гуфт ки ма як гап мегӯм, баъди ҳамин гапам дигар гап намезанам. Ма ждат кардам гапша зад, баъди гапш бо чизе гуфтанӣ ай. Гуфтам хаб кар, раз туш сухан кардӣ, ура заизи қапиди ки мақсад неняш ҳалиш кардам, нен ҳалиш накард. Ман дар оҷа дидам сини шахе нашуд ҳамун одам хобчаву чичан разбор мерав. Ман фикр кардам ҳамун ҳисоб байни ту Марио камтар нофаҳмоиҳо шуд. Не, ма яво перебивад кардам, барои ҳамун мақсад ответш додам. фаҳмо дар видеои гузашта бигем дар MB ва Шон MC визит дода будӣ оини фристайл батл. Ба фикри худат оё MB қабул мекунад ё ин ки не ҳамин чиз возможно я, барои ки ҳозир қати ралли батл дора ва Акмай хеле бигем орзу надорам қати арди, ҳамин қати Шона ман бигем хеле кайф намекунам хеле батл матл карданда. Ҳамунҷа дар онбайни гап ҳамун хеле савол омад, ман гуфтам инам бибироям, ман қати Шон батл мекунам. Гуфт как визит подача кунем, ира гуфтам 100% подачаш кардам. Ман хеле намози қабул кунам арди ҳамо қати арш батл мекунам. Фристайл батл ба русӣ бо агар айудаи русӣ набироям, тоҷикӣ ҳам мекунам. худат ба фикрам батл кардагӣ нести на бо забони тоҷикӣ ки не? Ма батл кардагӣ нестам, не ки дидестам шанақа батл кардестам намоям. барое ки MB-рам ҷои хелаш батл мекунад, опити батл дорад, аудитория шояд тра надонад ки ту чӣ хел батл мекунӣ ва Хай сюрприз мешавад. фаҳмо нияти дар хези авлод омадан дорӣ ё ки ҳамхали суҳбатҳо мешавад? Хайн бародарон биган мақсад дар кор дар инамҷа мегум гап нест, ман дар любой хипиш хеле отказ карда наметавонам. мақсад бояд ай тарафи бачаҳои хези авлод барои ту пешниҳод шавад? Пешниҳод фаҳмо дар як интервюш райдер гуфтагӣ буд ки хати Халовский трек кардестем ба забони русӣ ва скоро дар каналаш мебирояд. ҳамо чӣ шидан ва кай мебироянд маълумот кадагием да студияи чема қати райдер я трек нест, райдер я бигем я альбом мешавад, даже мумкин бисёртар шавад, ба русӣ мешавад. Зафарам русӣ мехонам, ҳам русӣ ҳамаш полностью забони русӣ. полностью русӣ. агар дида бошӣ дар ютуб ҷои бисёр шудан каналҳое ки ай Канада ё ки ай худи ҳамин Россия бигем ай Москва ай чанд давлатҳо мақсад рӯззабонҳо забони англисиро мефаҳмидагиҳо репҳои тоҷикиро тамошо карда реаксияи худшонро нишон додистанд ва фикри тами уже ай пеш рафтани реп гап мезанад ё ки не то што дигар миллатҳо шида репҳои тоҷикӣ гӯш доранд. ям пешравиро нишон медиҳад, развитие репа ҳеҷ чиз хуб аст, беҳад хуб аст. фаҳмо оянда ай ҳама клипет ки наздик мебурад то қай қати ягон бачаҳои хези авлод Клип ё трек? клип ҳозир дар дани момент ҳама қади клип кардаста, барое ки трек одамҳо уже одат кардан ягон чиза бубинанд. Клип ята қати Карлион, Райдер, Ҷавод, чоркаса ята клип мекунем насиб боша, якман проекта. Баъд қати Зафар я тема дорем, Бенгер ном дора, полностью русияй, ваям клипш қат мебурад, ята клипай Данахшон. Зинда ва саломат боши хайрандеш, ҳазор рамат. Фикр мекунам нафарое ки дар интересни буд корои ту, мақсад трекои ту, ҳамин видео шояд ҳамун информатсияҳо дар кори дар хишон мегиранд. оянда чӣ нақшаҳо дорӣ ё ки ягон сухан дошта бошӣ дар охир марҳамат бурад ва видеоро қатъ кунед? Нақшҳо ҳамин тарафи СНГ таъбид мекунем. Гуфтаниҳо дорам ки ҳамин репи фуфло гӯш накунем, репи качествени гӯш кунем, бихрем бигардем, саломатитон нигоҳ кунем. хали дар видео намехандӣ? Механдем, яка илҳом бихандонам механдем. зинда ва саломат бошед. Гап нест, Аллоҳ нигаҳбон.